خوش آمدین همه کسا به کانال ما. ای سحر سر می شود завтрак تیار کردستم. هم خیلی завтрак گفتیم خوش مودا نشان تیم روغنا را ببینید چه می پریده همه پری روغن شد. از وقتی زمی تیار کنیده وقتی تخم چخلا مید اول پامیدور را گرم میکنی بعد تخم می اندازی کم تا جارید شد پامیدور تخم داختم بعد دیگر روغنو پریدن. просто ҳами хостам ки ҳами завтракаш мода нишонтим бениҳоят бамаза ҳай оддияи тарзи тайёркуниш камта помидора жарид мекунӣ ба тухмаи болош меандозӣ беҳад бамаза мешавад. ҳам хали тайёр кунем. имрӯз завтраки мо ай ҳами сар мешавад. ина дӯстони азиз камтар салати сабзиги тайёр кунам. тамошо кунед ин рецептҳо ба канали ман бо барои подписчикои нав ки хела подписчики нав омадагиай. ана дӯстони азиз иҷода анқа сабзира гирифтам. бо ман медозум иҷода якта бодиринг медозум. камтар чӣ меандозум капуста меандозум барои бинен капусти ман уже вайш дестай безебш дестай оли пусшам мегирам хая қабати дигашам чанд қабатшир уже гирифтестам инҷаша мегирам хайҷаш босоза реза мекунам меандозум баъд якта чеснок баъд зелен меандозум оз иҷода зеленура буровардам наштам ози шуда тайёр мекунам зелен меандозам баъд приправа намак ҳамаша нишонтон метим ки ман чӣ меандозам. ضياء منه القمر يستحيي كل النساء تود أن تكون مثلك يا عيشة. ҳамаша тёрка кати гузарондам. нимта капуст камтар ба нишон додам диден. анам хе куби куби қати сабзи аҷоя мекунем. хеле да бамаза мешавад. зайнаб сиёмка дора як қошиқи калон анам хе намак мекунем. бо мебинем ки камт аввал намак мекунем ози пур набудаима як қошиқ анам хе мешавад. ман аралаш мекунам. баъд тамошобинони азиз камтар ки сок буровар я 20 минут меиста баъд приправа ҳамаи чизоша меандозем. ина мехе ҳамаша чӣ мекунед зайна мега ма бугум ки дар канали мо подписатсия кунем бугу хай дар канали мо подписатсия кунем лайкам зиқен колокольчика ятон абруре. ана дидем тамошобинони азиз камтар ами намаки бихӯра бо овуш мебурояд сокши ами оби сабзӣ мебурояд бо нағз питатсия мекунада гӯё шӯрак мешавад. баъд приправоша меандозим. оз ман аралаш мекунам болоша пакет қати мепӯшонам меиста 20 минут. ина тамошобинон салати сабзиги беҳад бамаза ҳай авқотое ки ами ош мекунем лапша палов мекунем ҳай умуман як ходоб мекунем буда кода як ҳамхали чизода беҳад нағз мебинем. уксусша охирда мекунем. инам қа сабзӣ кардам басай. ина тамошобинон 20 минут истод. ҳамаи и чизои резакадагира меандозем. як дастам қимши дестай ҳамаша меандозем. перец меандозем. ман наглазнигу када меандозам.
агар боша ғураи гашнич обязательно бояд боша. Ма ҳозир надорум. Бояд ки гирем бевай безебай. Хаб як бор ғураи гашнич проба мекунем. Равған меандозам. Ма се рӯғана каназ бибинам. Хоҳем якта пиёз нимташа майда тарака пускне реза кне. Жарит кне дар рӯған. Ҳамухе рӯғану пиёзша алдараш андозе. Ма мекомӯзе баъд мемонам камта уксус меандозем. Қариб ки уксуса фаромӯш кунем. Як қошиқи калон уксус меандозам. дӯстони азиз, салати мо тайёр шуд. бениҳоят ҳамин видиш аппетитния бинен. се рӯғанакш мекунӣ. хеле ай ҳадди бадам намегзаронӣ норма дора. маълум ами аралаш ки кади бини ки кам рӯған боша бо камтари дига дар бафкаш меандозӣ. болош ама ба пакет мепӯшонам. агар и кришкадор боша хали косоотон кришкаша мепӯшонед мемонед дар хози ҳаво хунук шуда дар кухнирам беста дар холодильникам фарқ надора. хай температураи гарм да иста бо хубтара ки хунуки бача май холодильник брори зарар. дӯстони азиз, ин салати мо ҳоли тайёр шудагӣ нест. бояд 1 соат хушрӯ питаца кунад. лекин Зайнаб ба рӯзу ҳол намондестай. дуюм бораи уже салат мега ба маза шудай уча бубтима мехӯрам. ба сабзи назай дӯстони азиз, витамини С дора. ами гудагда чиқа ҳами организми ҳамада нағза бо гудагда витамини С бо хубтарай наҳози хай ами чизи авашнои витаминош нағзай. қошиқати хушрӯ нашидестай ба сарусимаям авқот кадистан руша пӯшондагиам мега бисёри баъд бардормаки ба маза будай уҷадашитай кино тамошо дора. ма авқот кадистан ҳози сабзига ялав реза када дохтестам сарусима лапша палов кадистан барои ҳамин салат сабзиги кати то лапша палов шудана салатам питаца мекунам. ана мехе дӯстони азиз, и газама нишонтонтиём ҳамин доғое ки мондагие ҳамин намерава умуман. ма ҳамин средствои азелита ай магазин наёфтум. гуфтан ки азелит гирем. ман наёфтум дар ин магазин. сета магазини супермаркети ҳамин ҷара дидам наёфтум. ё магара ягон ҷо ҳатман мегирам. агар ҳичи нашава ба шуманит мегирам. шуманитам ҳамин антижирай лекин қаки таъриф накарда будам ман нагирифта будам. яд кас гуфту қахшу тоза наметуна шуманит. ҳайз ма бо сабзира реза кунем. Зайнаб хапдам. прическаи нави Зайнаба бинед чӣ тамошо дорад. Настя тамошо дориян Зайнаб ҷон? Настя тамошо дорӣ? прическаи духтари мара бинед. стрижка кардемша. ай тараф рӯшании бадай ко ана ин тараф созай бини. ай тараф рӯшанӣ видео набарот мешта торик меша. ина духтари ма прическаи нав стрижка кардемша. безур айҷон кард ки мӯҳои ма дарозай. мӯҳош дароз буд. ана меқабл тамошо биён мӯҳо дароз буд. мӯҳора калта кардем ба як қайчичаи майда. ҳаг ма ба як азомуира буридам. хай зимистонай дар хона дароз мешава. беҳад ғам медод ба мӯҳом дақ меша гуфт. ака ки дилш полни ай стрижка хунук шуда ана дам ба дам хвостик ин муқа хвостикиам намешавад. ба як азо хвостик мешавад. ҳар рӯз дигаам маҷбур 3 рӯз шуд ки ам хали прическаи навай. тамошобинони азиз, ма зирбаки авқота кардам ҷӯшидестай. баъд савол шуд. хостам ба саволи подписчикам ҷавоб диҳам. ҳамин стола гуфт ки размериш чандай дарозиш баландиш. ина баланди ҳами ай боло то поёна чандай. ма ҳози ҳамира сантиметр надорам. не ки ба ваҷаб мекунам. шумо да гап мезанам. тамошобинони азиз, стола ма ба ваҷаб чен кардам. столи кухнира дарозиша 85 сантиметр меша. ма ба ваҷаб медонам да ваҷаби ма чандай размераш 85 сантиметр мешавад. хай баланди хушра ба ҳам удобне. одами қадбаланда баландиш удобне. мада беҳад удобне. оли ма хонаи худам заказ накарда будам мебел. гуфтум ки заказ кунам ба шумо да нишон метиҳам ки дига бо омадем мондак. иншоалло кадам ам хе баланд мекунам. баланд удобне будай хали рост мести.
хеле миёнда қади пастам боша удобнее, барои ки одам бояд ҳами рост истода хушрӯ кор кунада, хеле ба гарбати меши паст боша, миёна хам мекунӣ, стаморадам уже нитоайда зарар дора. тамошобинони азиз, ма берун биромадам, овда рафтестам, берун бинед чихе вая офтобая каю, ҳам қад заҳарвори ханакай шамолай, овози шамол омадаст. Инҷа кӯдакора бинед чихе бозии дора. Пеш дувори ма қа хушрӯ ай горкои хушрӯ дора. Кӯдако боз мекунам ва кӯдакои ма я Зайнаб ба 11 хона мультик тамошо дора. Ма рафтистам об бигирам, обм камтаре барои ужина.